сурат ҳама медонам барои чӣ бутулка гуфта лақаб мондагӣ. Вақти вай мехапанд, кормандони аддили ҳамун ноҳияшон мебарад, ҳамун дар як ҷош бутулка мезананд. Баъди вай лақабаш бутулка шудагӣ. Барои ҳамин ман мисол ҷои кор дорам. Мана дар таги ҳамун суроға адресҳои ман навистагӣ аст. Агар мисол ман да гап дошта бошад, дар рӯи ман туф карданӣ бошад, марҳамат биёяд, кани шинем гап занем, бинем чӣ хел туф мекунад. Кабинети ман дар 5-ум этаж аст. Бо нашад ки ҳамин 5-ум этаж поён парад занад. ин хел одамо оли мо кати шумо мехӯрем, иншоалло гап мезанем, оли бо видео мекунем, мепартоем дар ютуб. ӯ Аюб агар қазур бошад, марҳамат ина метро Билаева, улица Правосоюзная, 93А биёяд, на кати гап мезанем. ё ки ина агар дами сахфа бошаду ҳунари гап задан бошад, на марҳамат намози ҷумъаи оянда на проспект Мира биёяд, дар проспект Мира намози масҷиди проспект Мира дар во мехӯрем катиш. Гирад биёяд катиш ҳамун шағолаи амниятию шағолаи вазорати кори дохилия гирифта биёяд, да мешинем гап мезанем. Дар пеш ҳамун шағоло ҷоша муайян мекунем.